салом дӯстон, айни замон дар маҳаллаи Навобод ноҳияи Синода қарор дорем. Аз ин тараф 91 микрорайон Қараболо ва Барқи Тоҷик, аз ин тараф бошад Калинин. ҳавлии фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар наздики масҷиди нав қарор дорад. Дар манамин минтақа аз ин тараф раҳ дорад, аз ин тараф раҳи мошингарду аз дигар кӯчаҳошам раҳ ҳаст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Дар инҷо масҷиди нав асту, дар инҷо роҳи нав мешавад дӯстони азиз. Айни замон таъмир идома дорад. Ҳамин роҳ қатӣ ба аз пеши донишгоҳи миллӣ мебурем дӯстони азиз. Ва ман ҳаминҷода хонаи фурӯшимон ҷойгир аст. дӯстони азиз, ман ҳамин ҳавлии фурӯшии имрӯз замон мебошад. Аз се тараф раҳ дорад. Марҳамат, якум раҳ, дуюм ва ин сеюм роҳаш мебошад. Ин роҳи асосӣ аст дӯстони азиз. ҳозир ба шумо масҷиди навро нишон медиҳем. Марҳамат, масҷиди нав дар наздики ҳавлӣ қарор дорад. Раҳош асфалт мебошад, бо барқ ва об таъмин аст. ноҳияи Сино, наздики Қараболо 91 ва Калинин ворид мешавем. сарҳади ҳавлиро нишон медиҳем дӯстони азиз. ман аз ҳаминҷо то манамин охира рафтагӣ дӯстони азиз. марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ 1.8 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона дорад. Боз албатта ки ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳаммомам дорад. нав ба даст таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. хонаи нав таъмир кардагиан. нархаш бошад 680 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат, навормона шуғл мекунем. дар инҷо дарозаи ҳавлӣ, даромадгоҳ, замини ҳавлӣ, ҳоҷатхона ва ҳаммом, ошхона ва даромадгоҳ, даруни бино. ин ҳоҷатхона ва ҳаммом. хона чӣ хеле гуфтем бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. ин ошхона. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, нав ба даст таъмир аст. ҳеҷ кас ҳоло зиндагӣ кардагӣ нест. ҳамаш нав мебошад ва панҷараҳоям ҳамаша нав кардагианд. даруни бино дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва сеюм ҳуҷра дӯстони азиз. ҳамаш нав аст. фақат ҳамин як пола накардагианд. тамом дӯстони гиромӣ. ҳама чиз барои тёпли пол тайёр аст дӯстони азиз. ҳавлиро харидорӣ мекунед, метавонед тёпли пол часпониду аз болош ламина дӯстони азиз. ҳамқа кормондагӣ тамом. инҷо коридор ва боз ду ҳуҷраи дигар. ин ҳуҷраи хоб мебошад. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. барои ин чӣ хел мегӯем? барои ин ки маҳаллаи Навобод бениҳоят як маҳаллаи хуб аст дӯстони азиз. дар даруни шаҳри Душанбе дохил аст. дар даруни ноҳияи Сино мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, шаҳраки шифобахш, яъне беморхонаи Қараболо, якчанда мағозаҳо, маҳаллаи Калинин ва дигар чизҳои даркорӣ ва инчунин масҷиди нави калонтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар наздикии хона қарор дорад. нархаш дӯстони азиз албатта ки боз савдо мешавад. 680 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.